дирӯз билохира Владимир Путин президенти Русия қарор аз 18 апрел дар бораи пешниҳоди сабукиҳо ба муҳоҷирон дар замони пандемияи COVID-19-ро имзо кард. муддати қаблии амалӣ шудани ин ҳуҷҷат 15 сентябр ба поён расид. беш аз як ҳафта ба ин тараф маълум набуд ки қарор тамдид мешавад ё не. ба ҳамин тартиб то 15 декабр кормандони ҳифзи ҳуқуқ ҳаққи аз Русия хориҷ кардани муҳоҷиронро надоранд. агар муҳлати сабти иқомат ба поён расид, бояд дар ҳудуди Русия дароз карда шавад. аммо бо вуҷуди дароз шудани муҳлати иҷрои қарор, муҳоҷирон чандон хушбин ба назар намерасанд. ҳомиёни ҳуқуқ низ мегӯянд дар ин авохир озору азияти муҳоҷирони корӣ бештар шудааст. мавзӯъро ҳамкорам Абдулло Ашуров пайгирӣ дошт ва ҳоло бо мо дар студия аст. Абдулло, салом. хуб, чаро чунин мавридҳо дигарбора дар Русия авҷ гирифтааст? салом Шаҳло. як сабаб ин аст ки муҳлати қарори қаблӣ 15 сентябр ба итмом расида, то шаби гузашта қароре дар ин робита набуд, яъне як нав номуайянӣ ба вуҷуд омад ва ҳомиёни ҳуқуқ мегӯянд кормандони пулис хусусан дар шаҳри Москав аз ин вазъият сӯистифода карда муҳоҷиронро даста даста боздошт мекунанд. Валентина Чупик, раҳбари созмони дифоъ аз ҳуқуқи муҳоҷирон Тонг ҷаҳонӣ, ба Радиои Озодӣ гуфт, танҳо рӯзи 23 сентябр, яъне қабл аз содир шудани қарори нав, ҳудуди 100 муҳоҷир ба идораи онҳо занг зада аз боздошт шуданашон шикоят карданд. пулис бо ҳар баҳона муҳоҷиронро боздошт мекунад. яке аз муҳоҷирони боздоштшудаи тоҷикӣ бо ёрии ҳуқуқии Чупик аз дасти пулис дирӯз раҳо шуд. ҳодисаи боздошт шудани худро чунин қисса мекунад. ман аз онҳо сабаби боздоштамро пурсидам. рафтори шумо дар нисбати ман ғайриқонунӣ аст. ҳуҷҷат пурсидед, нишон додам, боз чӣ мехоҳед? мегӯянд ки шумо шаҳрванди кишвари бегона ҳастед, ин гуна рафтору суолгузориятонро дар ватанатон рафта анҷом диҳед. инҷо тавре ки мо мехоҳем, ҳамон хел шумо бояд рафтор кунед. Валентина Чупик, ҳомии ҳуқуқи муҳоҷирон, мегӯяд, пулис гоҳо бо вуҷуди дуруст будани санадҳои будубоши муҳоҷирон онҳоро раҳо намекунад, чун мақсади аслии боздошт дигар аст. аслан мақсади онҳо тафтиши ҳуҷҷатҳо набуд. ҳадафмандона ӯро дар метро нигоҳ доштанд, озор доданд, то ки ӯ вокуниш нишон диҳад ва ягон корманди полисро тела диҳад, то ки онҳо дар нисбати ӯ бо ҷурми ҳамла ба корманди полис парвандаи ҷиноӣ боз кунанд. идораи полиси шаҳри Москав ба суоли Радиои Озодӣ дар ин робита зимнан посух надод. хуб, Абдулло, имрӯз қарор расман нашр шуд ва имтиёзҳое ки дар авҷи пандемия моҳи апрел дода шуда буданд, то нимаи декабр дароз шуд. эҳтимол дорад ки вазъ беҳтар шавад? албатта, содир шудани қарори расмӣ эҳтимол дорад то ҳадде пеши роҳи беназмиҳоро бигирад, аммо боз ҳам тавре ҳомиёни ҳуқуқи муҳоҷирон аз мушоҳидаҳои худ мегӯянд, бисёре аз кормандони пулис ва ҳатто масъулони додгоҳ дар Русия аз содир шудани қарор дар робита ба будубоши муҳоҷирон хабар надоранд ва ё гоҳе онро умуман нодида мегиранд. аз ин рӯ онҳо ба муҳоҷирон тавсия медиҳанд бо ин қарор хуб ошно шаванд, агар имкон доранд онро нашр карда бо худ бигиранд, то ҳангоми рӯбарӯ шудан бо пулис онро нишон дода аз ҳуқуқи худ ҳимоя кунанд. бале, ва ё дар сурати бедодгарӣ аз ҷониби милисаҳо ба марказҳои дифоъ аз ҳуқуқи муҳоҷирон мисли Тонг ҷаҳонӣ, маркази Туҷикон ва ё Федератсияи муҳоҷирони Русия муроҷиат намоянд, то ин ки аз бадрафторӣ дар нисбати муҳоҷирон ва ё депорти ғайриқонунӣ ҷилавгирӣ шавад. ташаккури зиёд, Абдулло, барои суҳбат.